имрӯз Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар саҳни телевизиони Тоҷикистон таҷлил намуд. Ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода ва раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Нуриддин Саид нахуст аз дастархони наврӯзии сохторҳои кумита, ки бо рукнҳои наврӯзӣ, 7 сину 7 шин, хӯрокҳои миллӣ ва гулдӯзиву дигар ороишот пероста буданд, дидан намуда ба онҳо баҳои баланд доданд. Дар навбати худ соҳибони хон меҳмононро бо ширу шакар истиқбол намуданд. зимни баромади худ Нуриддин Саид аз таърих ва мақому мартабаи Наврӯз дар ҷомеаи кӯҳанбунёди тоҷик ёдоварӣ карда қайд намуд, ки мо ҷашни Наврӯзро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта дар замони соҳиби истиқлолӣ онро ҳамчун суннати анъанаҳои таърихӣ ва фарогири ҳунарҳои мардумӣ, адабиёти хаттиву шифоҳӣ ба таври шоиста ҳифз ва инъикос кардаем. имрӯз бошад ин ҷашни аҷдодии моро тамоми ҷаҳон таҷлил менамояд. соли 2010 созмони милали муттаҳид ба қабули қаднома ҷашни Наврӯзро ба назардошти аҳамияти умумибашарию бостонӣ, падидаи хиради созанда, таҷассумгари фалсафаи таҳаммулгароӣ, сулҳу ваҳдат, ҳамзистии осоишта, таъриху тамаддуни беш аз 6000 сола ва анъанаҳои неки ниёгон ҷашни ҷаҳонӣ эълон намуд, ки дар ин ҷода саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ беандоза ва беназир мебошад. Абдуҷаббор Раҳмонзода дар навбати худ тамоми кормандони садо ва симои кишварро ба ин ҷашн табрик намуда таъкид дошт, ки талошҳои пайвастаи пешвои миллат баҳри сулҳу суботи ҳамешагии кишвар буда, аз ҳар шахс даъват ба амал оварда мешавад то ба қадри ин неъмат бирасанд. Ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа дар хитоб ба рӯзноманигорон қайд намуд, ки имрӯз фазо ва шароити мусоиди корӣ ташкил шудааст ва мебояд, ки ҳар яки мо мавзӯъҳои мубрамро аз нигоҳи дарбаргирии муҳтаво ва тасвир хубтару беҳтар пешниҳод намоем. Абдуҷаббор Раҳмонзода аз истифодаи усулҳои нави иттилоърасон дастгирӣ кард. хушбахтона имрӯз як зумра рӯзноманигорони мо тавассути блогерҳои худ, тавассути ютуб кӯшиш карда истоданд, ки пешравӣ ва дастовардҳои ҳукумати кишварро инъикос намоянд. шумо хуб медонед, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми қувва ва нерӯи худро сарф карда истодааст, ки дар Тоҷикистон ваҳдати комил ҳукмфармо бошад ва фазои ҳаррӯзаи мардум мисли имрӯз наврӯзӣ бошад. дар идома ба як қатор кормандони фаъоли соҳаи телевизион ва радио ва дастаҳои ҳунарӣ нишони аълочии телевизион ва радио, аълочии фарҳанг ва сипосномаву ифтихорномаҳо тақдим гашт. ҳамин тавр наврӯзии кормандони сохторҳои Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки ҳунармандони номӣ рангу нигоҳи дигар гирифта бо рақсу нишод таъби худро шод намуданд. Неъмат Салимзода барои Радиои Тоҷикистон.